устод ҳиҷрӣ? устод, як савол дорам, таъҷилан бояд пурсам. ҳиҷрӣ писарам, исто, вақташ нест, рақсида исто. устод, пурсиданам лозим. устод, чаро ин хел мекунӣ? Чаро ин ҳавои романтикиро вайрон мекунӣ? устод, бисёр азобам дод. Чӣ азобат дод? Савол устод, савол азобам дода истодааст. уф, пурс ҳиҷрӣ, пурс. маълум шуд ки напурсида наметавонӣ. пурс. устод, агар дар рӯзи 1 апрел дурӯғ гӯем, оё барои мо гуноҳ навишта мешавад? оё мо гунаҳгор мешавем устод, ё ин ки не? чӣ мегӯӣ писарам? ман саволи додаатро нафаҳмидам. медонед ку устод, дар рӯзи 1 апрел ҳама дурӯғ мегӯянд. оё мо дурӯғ гӯем, дар он рӯз бо шӯхӣ барои мо гуноҳ навишта мешавад? бо ин саволҳоят безор кардиам, безор карди. ақаллан имрӯз саволатро деҳ, пагоҳ ҷавобашро бигир. не, инсоне ки дар рӯзи 1 апрел ҳам дурӯғ мегӯяд, гуноҳи азим мегирад. дурӯғгӯ душмани худо аст. фаҳмидӣ? бо шӯхӣ ҳам дурӯғ гуфтан инсонро гунаҳкор мекунад. яъне ҷоиз нест устод? писарам, ҷоиз нест. тамом устод, ҳамин хел менависам. ҳамин хел навис. тамом. худо аз шумо розӣ бошад. майлаш янга, худо аз шумо розӣ бошад. хайр. раҳмат писарам, ба ту нистам. устодам бисёр доно аст. хайр. ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон, шуморо ба ёдоварии марг супориш мекунам. аз марг камтар ғафлат кунед. чӣ гуна маргро фаромӯш мекунед, дар ҳоле ки ӯ шуморо фаромӯш намекунад? ва чӣ гуна тама меварзед, дар ҳоле ки ба шумо муҳлат намедиҳад? марги гузаштагон барои ибрати шумо кифоят намекунад. шитоб кунед ба сӯи обод кардани хонаҳое ки шуморо ба ободонии он фармон доданд. неъматҳои худоро бар худ тамом гардонед ва аз исьёну нофармонӣ канора гиред, чунки соатҳо дар рӯз ва рӯзҳо дар моҳ ва моҳҳо дар сол ва солҳо дар умри одамӣ шитобон мегузаранд. агар мардум дар азамати қудрати худо ва бузургии неъматҳои ӯ фикр мекарданд, ба роҳи рост боз мегаштанд ва аз оташи сӯзон метарсиданд. аммо дилҳо бемор ва чашмҳо маъюб аст. оё ба махлуқоти кӯчаки худо нигоҳ намекунанд ки чӣ гуна онҳоро мустаҳкам офарид ва таркиби андоми онҳоро барқарор кард ва гӯшу чашм барои онон падид овард ва устухону пӯсти муносиб халқ кард. ба мурча ва ҷусаи хурди он бингаред ки чӣ гуна латофати хилқати ӯ бо чашм ва андешаи инсон дарк намешавад. ё худоё, ту чӣ хел аз хона баромадӣ? бешарифи лаънатӣ, ин дафъа аз дастам наҷот намеёбӣ. туро мекушанд. дар масҷид одам мепаронад? дину имон надорӣ ту? бин ин кӯдак чӣ қадар зебо панду насиҳат дорад. имон биёр, ақаллан қалбат нарм мешавад. шояд тавба мекунӣ. ту тавба кун абла. ҳаёти ту пур аз гуноҳ аст. ин хел бошад бародар, биё баробар тавба мекунем. чӣ мегӯӣ? бин чӣ хел бача хуб ваъз мехонад. ваъз не, ваъз. ваъз. фармони худо ҳукми ҳатмӣ ва ҳикматдор ва хушнудии ӯ мояи амният ва раҳмат аст. сипос худовандеро ки суханварон аз ситудани ӯ нотавонанд ва шуморандагон аз шумориши неъматҳои ӯ нотавон ва кӯшишкунандагон аз адои ҳаққи ӯ дармондаанд. худое ки фикрҳои амиқандеш зоти ӯро дарк намекунанд ва дасти ғавосони дарёи илмҳо ба ӯ нахоҳад расид. парвардигоре ки барои сифатҳои ӯ ҳадду марзе вуҷуд надорад, махлуқотро бо қудрати худ офарид ва бо раҳмати худ бодҳоро ба ҳаракат даровард ва ба василаи кӯҳҳо ларзиши заминро ба оромиш табдил кард. эй бандагони худо, сахтии ҷон кандан ва ҳасрати аз даст додани дунё ба дунёпарастон ҳуҷум меоварад. баданҳо дар сахтии ҷон кандан суст шуда ва ранг бохтаанд. марг ором ором ҳамаи андомашонро фаро гирифта ва забонро аз сухан гуфтан боз медорад ва ӯ дар миёни хонаводааш афтода ва бо чашми худ мебинад ва бо гӯши худ мешунавад ва бо ақл дуруст меандешад ки умрашро дар чӣ корҳое табоҳ карда ва рӯзгорашро чӣ гуна гузарондааст. ба ёди сарватҳое ки ҷамъ карда меафтад,
ҳамон сарватҳое ки дар ҷамъоварии онҳо чашм бар ҳам гузошта ва аз ҳарому ҳалол ва шубҳанок гирдоварӣ карда ва акнун гуноҳи ҷамъоварии он ҳама сарват бар гардани ӯст, ки вақти ҷудоӣ аз онҳо расида ва барои ворисонаш боқӣ мондааст, то аз он баҳраманд шаванд ва рӯзгори худро бигзаронанд. роҳатӣ ва хушии онро дигарон мебинанд, вале азоби он бар уҳдаи ӯст ва ӯ дар гарави он сарватҳост ва ба хотири воқеиятҳое ки вақти марг мушоҳида кардааст, аз пушаймонӣ дасташро мегазад. ё худоё, маро бубахш. آمین. сарватмандон дар рӯи дунё бениҳоят зиёданд, аммо пулашонро ҳамеша захира мекунанд. худашон аз ин дунё мераванд ва сарваташон бошад ба дасти дигарон мемонад. агар сарвати зиёдатӣ аз ниёзашро ба фақирон бахшад, худованд онро даҳчанд ба ӯ бармегардонад ва хайри дунё ва охиратро ба ӯ насиб мегардонад. худои таоло гуноҳони моро биомурзад иншоаллоҳ. آمین.